баргузори автомарафони шахсони дорои маъбият бо иштироки масъулин коршиносони соҳа ҳамасола ба ҳукми анъана даромадааст. ин навбат иштирокдорони чорабинӣ дар назди муҷассамаи исмоили сомонии шаҳри душанбе ҷамъ омаданд то ба роҳпаймои худ оғоз бубахшанд. иштирокчиёни автомарафон ба сӯи шаҳру ноҳияҳои вилояти суғдро сипор гаштанд. нахуст ва охири иштирокдорони чорабинӣ бо масъулину намояндагони бахшҳои гуногуни ноҳияи айнӣ баргузор гардид. автомарафон аз рӯи лоиҳаи пешбурди конвенсияи созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқҳои маъюбон дар тоҷикистон бо ташаббуси як қатор ташкилоти ҷамъиятӣ аз қабили ҷавонони маъбиятдошта дурнамо, ассоатсияи волидони кӯдакони имконияташон маҳдуд, занони маъбиятдошта сафои кони бодом, кумитаи паралимпии тоҷикистон, иттиҳодияи миллии ношнавоёни тоҷикистон ва намояндаи барномаи ҳамкории фонди абилис дар тоҷикистон ташкилоти ҷамъияти занони маъюб иштирок доир шуд. барои шахсе ки бо чигаз ё бо арбачаи маъюбӣ мегардад, масъулин изҳор намуданд ки агарчи солҳои охир таваҷҷӯҳ ба беҳтар кардани шароити зиндагонии нафарони маъбиятдошта бештар гардааст, вале то ба ҳанӯз баъзе аз монеаҳо мавҷуданд ки он боис ба фаъолияти ин қишри ҷомеа мегардад. бунёди роҳравҳои махсус барои шахсони дорои маъюбият масъалаи аввалиндараҷаест ки мебояд дар ҳар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба он таваҷҷӯҳ кунанд. дар 8 ҷамоатҳои шаҳри деҳоти ноҳия хонаҳои модару кӯдак ва ҳуҷраҳои корманди тавонбахшӣ сохта ба истифода дода шуд. оиди дастрасии муҳит бошад дар марказҳои саломатӣ, мактабҳо, биноҳои ҷамъиятӣ, яъне роҳравҳо ва пандусҳо барои дастрас будан ба шахсони дорои маъбият сохта ба истифода дода шудааст. дар чорабинии иштирокчиён оид ба моҳияту афзалияти моддаҳои конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои маъюбон фикру андешҳои худро баён дошта, ҳамроҳ шудани тоҷикистонро ба ин конвенсия муҳим арзёбӣ намуда, изҳор доштанд ки ҳамроҳии тоҷикистон ба конвенсияи созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқҳои маъюбон самтҳои фаъолияти нафарони маъбиятдоштаро дар бар мегирад ва ин конвенсия аз 50 модда иборат аст. ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари 197 кишвари ҷаҳон ба ин санади муҳим барои нафарони маъбиятдошта ҳамроҳ гардид. автомарафон кори худро ба ноҳияи шаҳристон идома бахшид. иштирокчиён дар бинои қасри фарҳанги ноҳия ҷамъ омаданд. барои ворид шудани шахсони дорои маъюбият роҳрави махсус ба истилоҳ панду сохта шудааст, ки зарурати бештар дорад то барои нафарони маъюб муносиб бошад. аммо мутаассифона ин роҳрав талаботи шахсони маъюбиятро қаноатманд намекунад. агарчи масъулин дар роҳпаймои соли 2018 ваъдаи барқарор намудани ин роҳравро намуда буданд, вале то ба ҳанӯз он ҳалли худро наёфтааст. ба мо ваъда карда буданд ки соли оянда оядам ин хубтару беҳтар мешавад ва ин камбудиҳо бартараф карда мешавад. умедворем ки дар рӯзҳои наздик ин масъала ҳалли худро меёбад. дар вохӯри масъулин ва намояндагони соҳаҳои гуногуни ноҳияи шаҳристон иштирокчиёни автомарафон ширкат варзиданд. дар баромад намояндагони ташкилоти марбут ба соҳа, коршиносон доир ба конвенсия оид ба ҳуқуқҳои маъюбон ва ҳамроҳ шудани тоҷикистон ба он фикру андешаҳои худро баён дошта, иҷроиши моддаҳои ин ҳуҷҷати муҳимро зарурӣ арзёбӣ намуданд. бояд шахсони дорои маъюбият мувофиқ ба ҳаракати ҷисмонии худ дар корхонаҳо ва муассисаҳои мухталиф мисли дигар нафарон фаъолият дошта бошанд. нарасидани мутахассисони тарҷумони ношнаво яке аз масъалаҳоест ки мебояд ба он таваҷҷӯҳ кард. инчунин дастрасии иттилоот барои нафарони маъбиятдошта низ аз он мавзӯъҳои асосӣ дар ҳаёти нафарони ношнаво маҳсуб меёбад. сабаби норасидани ҳамин мутахассисои забони ишора вобаста ба қабул намудани хизматрасониҳои тандурустӣ, ҳуқуқӣ, хондан, ба ҳаёт машғул шудан, иқтисодӣ хеле маҳрум мебошанд аз сабаби норасидани иттилоот. автомарафон бо баргузории силсила чорабиниҳо ба ноҳияи ҷаборасулов равона гардид. масъулини ноҳия ва иштирокдорон ба сухан баромада баргузории чорабиниро муҳим дар ҳаёти нафарони маъбиятдошта маънидод карданд. дар ноҳияи ҷаборасулов 195 нафар шахсони маъбиятдошта мавҷуд буда, аз ин миқдор 70 нафари онҳо ба таҳсили хона, 125 нафаршон ба таҳсили муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ фаро гирифта шудааст. дастрасӣ барои нафарони маъбиятдоштаро дар муассисаҳои хизматрасонӣ масъулини соҳа муҳим медонанд. از 18 خانه های سلامتی و 13 مرکز های صحتی دیوتی که در ناحیه برای مردم خدمت طبی میرسانند، خریدی در همه آنها راهروها برای قبول معیوبان
تشکیل کرده شده است که آنها به ممانعت میتوانند طفیل این راهرو که هم دست کپک دارند هم با عربای معیوبی میبرند نزد طبیبان باشند. در چاره‌بینی پهلوهای گوناگون کنونسیای سازمان ملل متحد درباره حقوق معیوبان مورد تحلیل و بررسی قرار گرفته 50 ماده آن را کارشناسان افضلیت بیشتر در فعالیت این قشر جامعه معنی نمودند. همین طریق طبق عنعنه جنبش هر یک چاره‌بینی با عکسگیری خاطره‌ای автомарафон نفران маъбиятдошта کار خود را به ناحیه اسپیتامین ادامه بخشید. مسئولین ناحیه اشتراکداران راهپیمایی را خیر مقدم نموده دویر گردن آن را مفید شمردند. در ناحیه مذکور زیاده از 2000 نفر شخصانی маъбиятдошта موجود است و از این شماره کم نیست کسانی که فعالیت نموده سهم خود را در پیشرفت جامعه می‌گذارند. در چاره‌بینی قید گردید که تحصیل شخصانی دارای معیوبیت میتواند امکانات خوبی در حیات آینده آنها گذارد. پس شرایط مساعد برای دسترسی به تحصیل ضرورت بیشتر دارد. هر یک نمود معیوبیت دسترسی خود را می‌طلبد. دسترسی به معلومات خیلی ضرور است. طبق نظر مسئولین ساحه موافق نقشه چاره‌بینی ها در ناحیه اسپیتامین بخشیده به 30مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان 410 انشاءات جشنی مورد استفاده قرار می‌گیرد که زیاد از 200 عدد آن الکی به استفاده داده شده است. با سوال چگونگی معماری انشاءات ساخته شده برای شخصان دارای معیوبیت چنین پاسخ گرفتیم. طبق талаботҳое ки имрӯз мо бояд дастрас кунем ба нафарони имконияташон маҳдуд дастрас бошад тамоми муассисаву ташкилот мо низ талаб кардем аз бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ ки ана ҳамин талаботҳо риоя карда шаванд ки новобаста аз он ки муассисаи таълимӣ аст муассисаи тандурустӣ аст хизматрасонӣ аст тарабхона аст дигар муассисаҳои хизматрасонӣ аст бояд ҳатман паннус яъне ки бошад ки то ки ин нафаро бе ягон мамоният мисли дигар нафарони солим вориди ана ҳамин ташкилоту муассисаҳо бошанд ва ин ташаббус идома дода мешавад яъне ки дар доираи ана ҳамин мавриди истифода қарор дода шудани дигар биноҳо низ мо ба назорати қатъии худамон мегирем бахши ҳифзи иҷтимоӣ вобаста аст оиди ин масъала рафта дидан мекунанд агар ки набошад ҳолиам вақт дорем мо ҳоли зиёда аз 200 иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор дода мешавад این مسئله تحت توجه قرار داده می شود. از سال 2018 از طرف پرزیدنت مملکتمون به امضا رسید. محاکمه روند حقوق انسان عاید به شخصان маъбиятдошта حقوق به فعالیت کاری و تحصیلات، امکانات‌های برابری، دسترسی مکان‌های خدمت‌رسانی برای شخصان دارای معیوبیت، اطلاعات و چند مسئله دیگری بود که در این جماعت مورد تحلیل و بررسی قرار گرفتند. اشتراکداران از چنین واقعی تأثیرات خوبی برداشته نقش آن را ارزنده شمردند. Инвалиды, но они очень талантливые. И вот председатель, когда начала, что нужно не только на них смотреть, как на инвалидов, а на людей, на личность, я думаю, мы всегда делаем какую-то в нашей работе большую критерии, ошибки. Мы должны на них смотреть как личность, как на талантливых людей. Недавно мы проводили конкурс рисунков, девочка участвовала, и она рисовала с такими руками, и очень красивый рисунок получился. Мы ее, конечно, дали призы, она заняла первое место, но я думаю, среди полноценных людей, таких талантливых людей мало, и у них есть в жизни что-то у меня нет. Они любят жизнь больше, чем мы, и стараются. مسئولین برای همکاری آینده دعوت به عمل آوردند تا میان ساحه‌های حرکت شخصانی маъбиятдошта همکاری زیچ براه مانده شود. روز دیگر автомарафон شخصانی دارای маъбиятдошта از شهر استرافشان آغاز گردید. مسئولین و اشتراکچیان راهپیمایی در بینای مرکز منطقوی خدمترسانی اجتماعی به پیرانسالان و معیوبان به نام امام نظر خدای نظر و شهر استرافشان جمع آمدند. در رفتی چاره‌بینی مسائل مهم به مانند حقوق شخصانی маъбиятдошта، دسترسی به محیط اطراف، انفراستراکچور موافق به همه شهروندان کشور و تحصیلات مورد محاکمه قرار گرفت. اینچنین ذکر کرده شد که مسئله موافق به حرکت جسمانی نفران маъбиятдошта با جای کار تامین کردن آنها افضلیت بیشتر دارد. اگر امکانیت داشته باشد، دانش و ملکه، خواهش، سلامتیش امکانیت دهد، البته با آنها یگان ممانعت نیست، میتوانند در ردیف دیگر شخصان سالم
албатта кору фаъолият кунанд ва чунин шахсон айни ҳол ҳастанд маъюбоне ки имрӯз дар корхонаҳо ташкилотҳои давлатӣ кор мекунанд. агарчи сокини шаҳри истарафшан маълда юсуф хуҷаева мутахассиси бахши тиб аст, аммо ҳаракати ҷисмонияш имкон надод ки ӯ дар ин ришта фаъолият кунад. лек ба хотири пешбурди зиндагӣ дузандагиро омӯхт ва ҳоло ба шахсони дорои маъюбият касби худро меомӯзонад. дастам ба 6 нафар маъюбои дуташ якум гурӯҳ, якташ дуюм гурӯҳ, дуташ сеюм гурӯҳ мебошад ки ваё аллакай усток шуда зиндагии худро ба пеш бурдан истоданд. асосан ҳон маҳсулотҳое ки ба бозор талабот ҷавоб медиҳад, ин либосҳои мактабӣ дӯхта истодем. бо чунин вохӯрӣ ва суҳбати озодона роҳпаймои кори худро ба ноҳияи деваштич идома дод. масъулину иштирокчиёни автомарафон дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҷамъ омада масъалаҳои ҳаёти нафарони маъбиятдоштаро мавриди муҳокима қарор доданд. худи роҳбарияти ноҳия ба ин масъала диққати махсус дорад ва зимни баромади худ конвенсияи созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи маъюбонро ба хубӣ шарҳу тавзеҳ дод. ман ҳақиқатанам бисёр хурсанд ҳастам ки ҳамин чизро шунидем аз шумо. коршиносон изҳор намуданд ки ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кишвари демократик ва ҳуқуқбунёд ҳимояи ҳуқуқи ҳама гуна шахсон ҳамзамон нафарони маъбиятдоштаро низ дифоъ мекунад. барномаву санъатҳое ки қабул мегарданд баҳри нафъи ҷомеа буда, онҳо метавонанд дар пешбурди ҳаёти нафарони табақаҳои гуногун суде дошта бошад. имрӯз мувофиқи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон он иншоотое ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва эълон гардани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳатман вақте ки лоиҳа омода мешавад, мо ба инобат гирифта истодем ки он ҳуқуқу манфиатҳое ки ба маъюбон дахл дорад, аз он ҷумла роҳравҳо, пандусҳо, он сохтмонҳое ки дар ҳудуди ноҳия мо 39 банд нақша чорабинӣ кардагӣ ҳастем, ҳатман барои дастрасии маъюбон он меъёрҳои шаҳрсозӣ меъморӣ ки ҳаст ба инобат гирифта шуданд, тағйирот ворид карда шудааст ки ҳатман ба инобат гирифта шудааст. шароити фароҳам овардан нисбат ба фаъолияти шахсони дорои маъюбият аз манфиат холӣ нест, зеро дар ин ҳолат ҳам вазъи иқтисодӣ чунин нафарон беҳтар мегардад ва ҳам онҳо метавонанд дар пешбурди бахшҳои гуногуни мамлакат ҳиссагузор бошанд. аз тарафи мақомоти иҷроияи давлатии ноҳияи деваштич нақши чорабинӣ тартиб дода шудааст ки дар он як қатор сохтмони бинои иншоотҳо барои хизматрасонӣ ба аҳолӣ боғҳои фароғатии маишӣ ба ҳисоб гирифта шуда аз рӯи лоиҳаҳои корӣ сохта шуда истодаанд. барои ҳаракати маъюбон дар роҳравҳо ва зинаҳое ки дар боғҳои истироҳатии фароғатӣ гузашта шудааст, пандусҳо барои ин пешбинӣ мегардад. инчунин дар нуқтаҳои марказҳои хизматрасонӣ ва мактабҳо низ пандусҳо барои ҳаракати маъюбон ба инобат гирифта шуда, дар марказҳои саломатие ки то ин давра сохта шуданд, ҳам пандусҳо ҳам дастқапакҳое ки барои маъюбон бо аробаша ҳаракат кунанд ба назар гирифта шудааст. ҳамаи анами кӯдакон дар маҳсаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи мо ба таҳсил фаро гирифта шуданд, яъне онҳо баробари дигар ҳамсолони худашон ба таълимгоҳ рафта дарс мехонанд, бо ҳамсолони худашон муносибат мекунанд, дар дарсҳо иштирок мекунанд, новобаста аз он ки онҳо имконияти маҳдуд доранд. ҳамчунин дигар кӯдаконе боз ҳастанд ки онҳо имконияти ба ҳамин таълимгоҳ омада дарс хонданро надоранд. ба онҳо яъне саломатиашон имконият намедиҳад ки ҳамсолони худашон ки ҳамроҳ дар дарсҳо иштирок кунанд ва аз ин лиҳоз барои ин гуна кӯдакон таълими хонагӣ ташкил карда шудааст. ваъда доданд ки ноҳияи деваштиш омода аст барои оҳиста оҳиста нест намудани нобаробариҳо ва оҳиста оҳиста амалӣ намудани нақшаи чорабиниҳо ва ҷалб намудани шахсони маъбиятдошта ба ҳаёти сиёсӣ ва ҷамъиятии ноҳия. ин бисёр хурсандиовар буд барои мо. бо суолу посух миёни иштирокчиёни чорабинӣ бо масъулини соҳа автомарафон ба шаҳри исфара роҳсипор гашт.
баргузори чорабини масъулину намояндагони марбут ба соҳа ва иштирокчиёни роҳпаймоиро ҷамъ намуд. мутахассисони соҳа зикр намуданд ки дар шаҳри исфара 3795 нафар шахсони маъбиятдошта мавҷуд буда аз ин теъдод кам нест онҳое ки дар рушду пешрафти минтақаи худ саҳмгузорӣ намуданд. онҳое ки қобилияти кор карданро доранд мувофиқ ба ҳаракати ҷисмонии худ ба ҷои кор таъмин мегарданд. ما کوشش میکنیم که معیوبانی که امکانات کار کردن دارند خصوصا معیوبای گروه سیوم با کار مشغول شوند و زیاده از 1,500 نفر معیوبان با کار مشغولند زیرا آنها توانند که زندگی خود را پیش برند. کنایسی حجت است که در آن تمامی коршиносон бо баромади худ оид ба дастрасии маконҳои хизматрасонӣ ва сохта ба истифода додани онҳо иттилои бештар дода зикр намуданд ки ба талаботҳои зарурию стандартӣ ба роҳ мондани онҳо лозим аст. ба ин нукта бояд меъморон ҳангоми сохтани иншоот таваҷҷӯҳ намоянд. таъкид гардид дар чорабинӣ баландии зинапояҳо 175 метр бошад. сохта ба истифода додани чунин роҳрави махсус дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом иштирокдорони роҳпаймоиро хушҳол намуд, зеро пас аз автомарафони соли 2018 масъулин бо ба инобат гирифтани мушкилии воридшавии нафарони маъбиятдошта ба ҳукумати шаҳр чунин роҳравро ба истифода доданд. гуфта мешавад ки ин намуд роҳрави махсус талаботи истифодабарандагонро қонеъ гардонида мувофиқ ба стандартҳо сохта шудааст. акнун бо аробачаи худ нафарони маъбиятдошта бе кӯмаки нафаре метавонад вориди бино гардад. ҷамъомад бо иштироки масъулину иштирокчиёни автомарафон доир шуда масъалаҳо аз қабили ҳамроҳии Тоҷикистон ба конвенсияи Созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқҳои маъюбон, раванди ҳуқуқи инсон оид ба шахсони маъбиятдошта, фаъолияти кори мувофиқ ба ҳаракати ҷисмонӣ, таҳсилот, имкониятҳои баробарӣ ва чанд масъалаҳои дигари марбут ба соҳа мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар вилояти суғд дар ҳар як ноҳия аз рӯи нақшаҳо яъне дар Истарафшан, Исфара, Конибодон ва чанд ноҳияҳо мо ҳатман аз он ҷумла ҳиссагузори масъалаи пешбурди маълумоти оид ба конвенсия, манфиатҳои ва ҳуқуқи шахсони маъбиятдошта бардошта шуда истодаем. коршиносон дар мавриди дастрасии маконҳои хизматрасонӣ ва чӣ тавр сохта ба истифода додани онҳо маълумоти дақиқ доданд, то бо назардошти меъмори биноҳои хизматрасонӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор бигиранд. ҳам пиронсолон, ҳам одамои ҷавон. сокинони шаҳри Конибодон ба суолҳои мушаххаси худ аз мутахассисони соҳа дар вохӯри алоҳидагии худ посухи аниқу дақиқ гирифтанд. автомарафони нафарони маъбиятдошта дар шаҳр ноҳияҳои вилояти суғд мутахассисони соҳаро дар ноҳияи Истиқлол ҷамъ овард. масъулин бо баромади худ аз мақсад ва вазифаҳои роҳпаймоӣ иттилоъ дода моддаҳои конвенсияи Созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқҳои маъюбонро шарҳу тавзеҳ доданд. ёдрас мегардем ки ин соли сеюм аст ки дар шаҳру ноҳияҳои кишвар чунин роҳпаймоӣ доир гардида масъалаҳои гуногун атрофи фаъолияти шахсони дорои маъюбият мавриди таҳлил қарор мегирад. барои шахсоне ки ба маъюбияти ҷисмонӣ дахолат дорад ва ё ба инфрасохторӣ лозим, барои шахсони нобино иттилоотӣ, барои шахсони ношунаво ва шахсони нобинову ношунаво ҳатман бояд бошад дастрасӣ иттилоот вобаста ба ҳузури тарҷумони забони ишора ва тифлотарҷумонҳо барои шахсони нобинову ношунаво. ҳам инфраструктур, ҳам мутахассисо, ҳам муаллим тайёр бошанд барои қабул кардани кӯдакон. коршиносон дар баромади худ атрофи дастрасӣ ба маконҳои хизматрасонӣ, таҳсилот, ҳуқуқҳои баробарӣ, таъмин ба ҷои кор мувофиқ ба ҳаракати ҷисмонӣ ва дигар масъалаҳои вобаста ба соҳа фикру андешҳои худро баён намуданд. махсусан иброз гардид ки ба фаъолияти корӣ ҷалб намудани ин гуна шахсон ба шароити иқтисодии онҳо саҳми босазо мегузорад. аксари маъюбон ба корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок мекунанд. масалан дар баъзе корхонаҳои санъати низ ҳамчун челонгар фаъолият дорад як нафар маъюб. чандин нафар маъюбое ҳастанд ки дар соҳаи тандурустӣ, соҳаи маориф ва соҳаҳои хоҷагии халқи шаҳри Истиқлол кор фаъолият доранд. мувофиқ ба стандартҳои байналмилалӣ сохтани иншооти бунёдшаванда зарур аст ва ин нуктаро бояд меъморон ба инобат бигиранд, изҳор карданд коршиносони соҳа. иштирокдорон баъзе маълумотро дар худ навин шумориданд ва акнун мехоҳанд бо роҳандозии чанд иқдомоте дар фаъолияти ояндаи шахсони дорои маъюбият нақш гузоранд. худи намояндагоне ки
дар сохторҳои давлатӣ кор мекунанд, гуфтанд ки мо бисёр чизҳоро омӯхтем аз ҳамин рӯза чорабинӣ ба монанди ҳуруфоти брайл, шрифтҳои махсуси калон барои шахсони нобино ва сустбина, дар фоне ки махсуси ранги зард масалан чӣ гуна бояд бо кадом ранг навишта бошад ва андозае ки бояд ба шахсони сустбин ва нобино чӣ гуна бошад ва масофае ки аз поён то боло назди дард нишонаҳое ки бояд навишта ҷотҳо чӣ гуна бошад, барои онҳо хеле ин маълумот як нав буд. ҳамин тариқ бо баррасии чанд мавзӯоти дигар автомарафони шахсони дорои маъбият дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ба кори худ хотима бахшид. барои чӣ мо манихел либосҳо пӯшидем? Ранги зард дар бисёри вақт дар спектри рангҳо барои шахси нобино ё сустбин метавонад будан охирон ранге ки вай ҳоло метавонад дидан. Барои ҳамин қадар мо рангҳои зард майкаҳо пӯшида будем ва дар пушти манамин либосҳои мо навиштаҷотҳо буд аз худи конвенсия, моддаҳои конвенсия дар бораи ҳуқуқи маъюбон навишта шуда буд ва шахсон баъзан меомаданд мехонданд мепурсиданд ки ин чӣ аст, мисол оиди дастрасӣ ё оиди ҳуқуқ ба таҳсил ё ин ки дастрасӣ барои иттилоот ва мегуфтанд ки ин чӣ аст ва мо мефаҳмондем. Дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо проблемаҳо гуногун буданд ва бисёртар мо вомехӯрдем бо ҳамин набудани пандусҳо ки шахсони истифодабарандаи аробачаи майби вориди бино шаванд, ҳар замон дар ҳамин биноҳо мебардоштанд, ворид мекарданд. лекин ҳар яке онҳо ваъда доданд ки то охирии оянда ин проблемаҳоро бартараф мекунанд. бисёри нафароне ки шахсони маъбиятдошта омаданд иштирок карданд мешунидем, баъзан коммуникатсия яъне ки муносибат муошират дастрас набуд. инҳо киё буданд? Масалан шахсоне ки ношунаво ҳастанд, ҳатто буданд дар баъзе ноҳияҳое ки дар он ҷо шахсе нест ки тарҷума кунад ва ба шахси ношунаво тарҷума карда фикру ақидаи он касро шунаванд ва проблеми ҳамон шахсро ҳал кунанд. масъулини иштирокдорони роҳпаймоӣ умедворанд ки дар ояндаҳои наздик масъалаҳои баррасӣ гардида ҳалли худро меёбанд. Porque